ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Бозам ман бо шумо ҳастам, Манижа, ва бозам ин компанияи Faberlic. Ва компанияи Faberlic чӣ гуфтаниям? Ман бо Рома мегирам, гуфтам видео мекунам, бо Рома дина бегоҳ рафта успед накардем. Ман саҳари маҳваш овардан рафтам, гирифтам бо Ромона. Барои ки то саатои 6 кор мекардай, саати 6:10 шаварам рафт ки аллакай маҳкам будай. Баъд мо бо Ромона гирифтем. Ма чӣ заказ карда будам барои худмона. Инаи духира ма да шаварам заказ карда будам. Бениҳоят маъқул шуд. Буштойния места тез намерава барои касое ки мехоҳанд дар аках додар ё ин ки ба шаварошон туҳфа кунанд. Инам хеле духи бихаред. Туҳфаи беҳтарин мешава. Комплект, да комплекти чӣ дохил мешава? Бо ҳастай пена для бритья ҳастай, гел для душ ҳастай. Ман якем шампун гел гирифтам, шампун гел. Инаи ҳардра барои шавҳарам гирифтем. Инаи ҳардра комплект. Ира барои Фариза маҳваш гирифтем. Ира барои Соня кати ма гирифтем. Хайш гел для душай. Баъд инаи зубнои пастара барои кӯдако гирифтам, кӯдако надоштанд. Якта порошок заказ кардам. Порошокаш бениҳоят хубай ва кати лошкаш заказ кардем. Ина ёро боша, ишам барои худам заказ кардам, барои жидки милох. Ина ёро боша, бачако заказ кардаган, ёро заказай ё барои худмон нестан. Ина ёш. Ина зубной щёткаш, баъд инаи пакети дигариш. Ина ё ҳамаш барои ё заказан. Собунош бениҳоят хубай дӯстони азиз. Ина собунои бениҳоят бои хушрӯ дора. Инаи барои кӯдакора шод кардан. Ами чиайда, ами формои ҳамёай. Вақте ки мехари кӯдакира мебина завқ мекуна. Ина иш, ина мандаринкаш, клубникаша гирифтагим. Ина бениҳоят хирсанд мешава кӯдак вақте ки форма ҳакоро мебина ва як минут пас мерава дастор роша мешува ба собун. Ха ёшам инами шампуни ини хеле шампунай, ина ё шампунай. Асосан барои ами чӣ дар корай? Хай мужской шампун. Барои ами оилае ки ҳар рӯзе ҳамёро истифода мебарем. Собун, зубной паста, шампун, ҳами чизое ки ҳастанд ҳар рӯза истифода мебарем. Намеёра. Ман барои вай гуфтам ки ҳами чизоро истифода мебарем. Ба ғайраи ҳамё дига ак метонед ки дига чизи касоне ки баҳона мекунанд. Ман айвуҷо чӣ мегирам? Инам ёра ай магазин мегирад. Ман магазина дидам шампунои инамиқа шампун. И 200 рублей гирифтагем. Ай компания 200 рублей. Дар магазин 250-280 рублей анамиқа. Калонош бо қиматтар, ина ё бо қиматтар. Барои ҳамо дӯстони азиз, и 200 граммай. Ина и 400, и 400 215 рублей инамиям. Барои ҳамо баҳона накунед. Аммо магазин ай ҳамиҷода қиматай, ай ҳам магазин меравем ҳамурам ай магазин мехарем, пулша метиҳем. Барои ҳамо вақта беҳуда нагзаронед. Биёед ҳам барои хоната харид мекунӣ, ҳам вақта фоидаи кор мекунӣ, ойлик мегирӣ. Ягон чизи беҳуда намехарӣ. Барои ҳамо инами номерои болои экран дада нависед. Ҳатман ки ба шумо ёд метиҳам. Якам аз шавҳаротон бипурсед, хушро дӯстони азиз, баъд биёед ҳамроҳи мо кор кунед. Инами хел боқӣ дар паноҳи худо бошед. Як-ду рӯз буд ман ягон чи пухтупаза нишона дода будам. Мебега як хӯрок тайёр карданем. Ман намера харида овардам заморожкадагай. Авашнои заморозка. Ҳама чӣ дорад адринаш. Хостам ки хеле донагӣ барои кӯдакоро тайёр кардам. Бисёр витамини хуб дора. Барои ҳамо харидам. Ози мумкин чанд одами дига мега нодида як чи харида рав нишон метиҳад. И барои одамое ки мехоҳанд
ами ягончи як тезакак тайёр кунанд барои ҳамаи дӯстони азиз кадомеда ки маъқул нестем марҳамат тамошо накунед. Баъд картошка гирифтум. И картошка дораву ками дар кам дорад. Кӯдакои мо картошкаро дӯст медоранд. Барои мо бо картошка гирифтум, майда реза кардам. Иҷода пиёз реза кардам, гӯшт. Баъд биринҷ катӣ мекунам. Томат гирифтум, рӯғана мондум, аллакай пилтара гирён кардагиам. Гарм шидестаи рӯған монд. Мегирам гӯшта бирён мекунам қатъи кати пиёз бирён мекунам инаи картошка катӣ. Баъд охирда ира меандозам, томат меандозам, камтарак об. Ҳамхали тайёр карданем дӯстони азиз. То охири влог бо мо бошед. Раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. Дар комментария гапҳои хуб менависед. Аз ҳама апаву хоҳароне ки моро дастгирӣ мекунанд бениҳоят миннатдорам дӯстони азизу меҳрубони ман. Барои ҳамо то охири влог бо мо бошед. Ҳатман ки моро дастгирӣ мекунед. Намехайр. Гӯшти мурғ гирифтам, барое ки гӯшти гов надоштам. Метавонед ба гӯшти гов кунед, метавонед ба гӯшти мурғ. Ман гӯшти мурғ харидам. Катиам якҷоя. Инам хеле гӯшти мурғ хатонч хеле медонед сафедаи камтар бирён кардам. Баъд пиёза дохтам якҷоя бирён кардастам дӯстони азиз. Баъд картошкаро меандозам, бирён мекунам. Охиронда баъд ира меандозам. Ман камтарак инаи лӯбиёи сабзакша майдатар кардам. Инами хеле дӯстони азиз камтарак об меандозам. Аз инҷо об дохтагӣ нест мешад. Камтарак об меандозам шад. Баъд маҳкам мекунам, тушид мекунам шад. Инами хеле дӯстони азиз тайёр шудааст. Хӯрокмон хеле намакша чашидам, бениҳоят бамазза. Ҳамин донагӣ худаш бамазза мекунад. Ҳама намуд донара дора ида дарунаш. Ҷӯшидааст хай. Бо даҳанша пишонда мемонам. Баъд чиро тайёр мекунам. Бринҷма баъд тайёр мекунам. Бринҷа отдельно тайёр мекунам, дар ин намеандозам. дӯстони азизи меҳрубон, ман ира якум равғани маска дохтам. Ҳамин бринҷа камтарак 1-2 минут боринда авай сирх кардам бугум. Баъд об дохтамша, баъд переправаву намак дохтам. То ҳамин обаш қоқ шудана меҷӯша. Баъд дам мепартом, мемонамша, баъд мекашем дӯстони азиз. дӯстони азизу меҳрубон, хӯроки мо тайёр шуда буд. И охиронша кашидам барои кӯдакҳо якум кашидам хӯрдан. Шавҳарам бениҳоят дер омад. Барои мо вай да охиронша кашидам. дар ҳамин ҷо боша видеоро ба поён мерасонем. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. Хайр дӯстони азиз, ҳатман ки ба ҳамин заморожени овощной хӯрок тайёр кунед. Бениҳоят бамазза омад, ба кӯдакҳо бениҳоят маъқул шид. Сония хеле донагиёро овқат намехӯрд, наким и хӯрок бениҳоят маъқул шид. Барои ҳамо касоне ки тайёр кардагӣ нестанд, ҳатман тайёр кунед.